тариқи почтаи электронии душанбе. Салом акаҷон, ман як солши документ накардам. Тоҷикистон бирам депорт мекунанд? Илтимос ҷавоб ден. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. касе ки мехоҳад проверка кунад ки запрет дора аз Россия ё ки не, номери WhatsApp мебирояд, бинависен 100% проверкаи депортатсияҳоро карда ҷавобшон мегӯям барои шумо. ҷамъоварии пул барои таъмир ва таҷлили занги охир манъ шуд. яъне ки аз номи видео чӣ хеле ки диден чира манъ кардан, дар ҳамин бора суҳбат мекунем. Сараёсати маорифи пойтахт ба сокинор ҳушдор додааст ки тибқи дастури раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо мақсади пешгирии ҳолатҳои фасод ва маблағҷамъкунии ғайриқонунӣ ҷамъоварии маблағ барои таъмир ва гармкунии мактабу кӯдакистонҳо манъ карда шудааст. яъне бо дастури раиси шаҳри Душанбе на танҳо дар мактабҳо, балки дар садикҳо низ ин чизҳо манъ мебошанд. яъне манъ шудагиянд. мисол аз вақтҳои пеш ба назари мо шумо мерасид ки охири мактаб, охири сол пули ремонт ҷамъ мекунанд, пули дигар чизҳо. ҳамин чиза раиси шаҳри Душанбе супориш дод то ки назорат карда шавад ва манъ карда шавад. дархост шудааст ки агар масъулони мактабу кӯдакистонҳои шаҳри Душанбе барои чунин корҳо пул талаб кунанд, сокинон метавонанд тариқи почтаи электронии Душанбе МТУ Сараёсати маорифи шаҳри Душанбе арзу шикоятҳои худшона пешниҳод намоянд. ҳамчунин Сараёсати маориф гуфтааст ки дар мактабҳои шаҳри Душанбе новобаста аз шакли ташкилию ҳуқуқияшон баргузор кардани занги охир низ қатъиян манъ мебошад. ҳар яки мо шумо бояд қонунгузориро хуб риоя кунем. ин ахбороти нав буд, хостем ба маълумоти шумо бирасонем. камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. касе ки документ надорад ё документҳош сӯхтагиай бихоҳад ки дарши дар Россия беста кор кунад, як бор границаи Қазоқистон бигзарен, ҳамин бародарое ки номерошон мебирояд худшон шуморо граница мегзаронанд. як нафар нависондай: акаҷон, ҳамин ман дар Россия як бор даромадам. регистратсия кардам, 3 моҳ истодам. бо граница рафтам, бо омадам. ба регистратсия кардам. адел фарёдам кардан, гуфтан нарушения кардӣ. везма маҳкам кардагиян. сабаби нарушения чира гуфтагиян? мисол ягон коғаз дода бошанд, ҳамура хушрӯ бихон, ҳамунҷода қайд шудагӣ ҳаста ин чизо. неизвестный нависондай: салом акаҷон, ман як солши документ накардам. якта печати фалшивӣ дорам. реестрда ғалтидам. метавонам граница бирам, гости кунам акаҷон. бале, метавонед аз Россия бибирой, обратно бидрои. ҳатто метавонед ки работа гуфта бидрои бо. аммо одамое ки мо тавсиятон додем, занг бизане амвора бародар, кори шуморо 100% буд мекунанд. як нафари дигар нависондай: салому алейкум ака, даъваткунӣ ба хизмат тамом шуд ё ки не? бале, тамом шудагиай. рӯзи 27 официални фармонаш мебирояд бо. хурсандов нависондай: ассалом акаи Сорбон, номерое ки охираш 5000 дар дасти менеҷертонай. саволомда ҷавоб гардонед илтимос. не бародар, ман ягон менеҷер надорам, ман ягон номери хидмам ҳеҷ вақт дар видео намондам ва намемонам. бародари азиз, савол доред, дар ҳамин комментария бинависонед, худо хоҳад ҷавоб мегардонем. каримов Саиҷон нависондай: салом акаи Сорбон, ман ҳозир дар Москва, ҳамаи документҳом ҳастай. ман бояд моҳи август Тоҷикистон бирам, 15 рӯза. айҷа омаданда бояд марам госуслуга, бояд бугӯ мара патентам то моҳи октябр официални кор мекунам. фарқ надора ту кай мерай бародари азиз. ҳамин баъди 30 моҳи дигар тамоми шаҳрвандои хориҷӣ бояд ки дар госуслуги худшона ба қайд бигиранд вақти рафтаншон. бедил нависондай: салом акаи Сорбон, шумо нағз? ман метрискама гум кардам, аз нав карда мешавад? раҳмат, зинда бошед. бале, мешавад бародар. мерай ҷаримаша пардохт мекунӣ ва сари нав астанавид мекунеша. фирдавс нависондай: ман 3 сол шуд бедокумент. Тоҷикистон бирам депорт мекунанд? илтимос ҷавоб ден. бале, вақте ки 3 сол шудагиай бедокументен шумо, албатта ки метавонанд шуморо запрет навъезд бикунанд. лекин бо як гапи дигае ки метавонед граница бигзарен, одамои бовариноке ки мисол шуморо худшон мегзаронанд, бо ҳамво имконият доранд ки обратно вориди Россия карда битонанд шуморо. ҳамин чизҳоро хуб ба назар бигирем барои ҳамин.
Тошев нависондай. Салому алейкум ака. Мора видварени кардан. Мо Тоҷикистон омадем. 4 моҳ пас амром рафтанд. Мо равем документ кардан мешавад. Значит, видваренияи 3 моҳа кардагиян, шумо пеш ай рафтанатон як бор даниёи хитона проверка кунед. ба хотире ки видварения ай 3 моҳа то 5 солара мешавад. Агар ки 1 сола карда бошанд ё 3 сола карда бошанд, мутаассифона ҳамун билете ки мегирен ба Россия сафар карданӣ мешен, пултон беҳуда месӯзад, расходи зиёдӣ мешавад. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзамона ҷамъбаст мекунем. Саволотон бошад дар комментария бинависонед. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои дигар.